ин мард бовар дорад ки ба дуздии нерӯи барқ на сокинони оддӣ балки бештар корхонаҳои хурду бузург даст мезананд. رای نقلیات برق ده دبر استولبه همون صبح کنکم زدگی یکون سیاگون خلقت دزدی کار میکنن این کارخانه بسیار میشه ای کارخانه‌های آن کمرسکیو میشه مغازین و آشخانه ها дуздӣ ё корбурди ғайриқонунии барқ то ҳоло гуноҳи маъмурӣ ба шумор рафта ҷазояш танҳо ҷарима буд. дар тағйиру иловаҳои нав ки ҳафтаи гузашта аз сӯи парлумон пазируфта шуданд, дуздӣ ё истифодаи ғайриқонунии барқ ҷиноят эълон ва бар замми афзоиши ҷарима аз 27 то 90 000 сомонӣ, ҷазое аз 6 то 10 соли зиндон низ муқаррар гашт. вазорати энержияи тоҷикистон ҳадаф аз таҳияи тарҳро пурзур намудани ҷавобгарӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ арзёбӣ намудааст. абдулло ашуров рӯзноманигор ва коршиноси иқтисодӣ шубҳа дорад ки аз чунин роҳ мушкил ҳал шавад. ӯ рушди низоми билингиро аз сахттар кардани ҷазо беҳтар меҳисобад. вале мақомот роҳи ҷазоро бо роҳи сахттар кардани ҷазо зоҳиран мехоҳанд ба мақсадашон расанд, яъне пули барқро ҷамъоварӣ кунанд, вале инҷо ба гумон аст ки натиҷаи дилхоҳ ба даст биёяд, чунки боз ҳам тавре сокинон шикоят мекунанд. баъзан вақт мешавад ки онҳо пули барқро пурра пардохт мекунанд, нозири барқ онро ба сурати ҳисоби лозима намегузаронад. борҳо чунин нозирони барқ боздошт шуда буданд, дар матбуотам гузоришҳо буд. яъне пас аз сахттар шудани ҷазо ҳам шояд чунин амалҳо бештар шаваду камтар не. ӯ таъкид намуд ки сахттар кардани ҷазо барои дуздии барқ эҳтимолан бо талаби Бонки ҷаҳонӣ, яке аз сармоягузорони бахши энержияи кишвар сурат гирифтааст. пулис дар гузашта борҳо аз истифодаи ғайриқонунии барқ аз сӯи сокинон ва гоҳе соҳибкорон хабар додааст, вале миёни афроди гумонбар мансабдорони шинохта ё раҳбарони корхонаҳои маъруф дида намешуд. қонун барои ҳамун чиновникҳо, барои одамое ки корхона доранд фреб мекунанд, пул наметиҳанд. яъне ҳамун назорати барқ меояд ӯ дар ҳамун кисаш пула мезананд, мега биё ба ҳамаш списак кунед. ин ҳами хеле корҳои дар тоҷикистон бисёри чиновникош масалан вай хати барқи сефаза доранд ки ин мумкин нест барои мардум. раҳбарони бахши энержияи кишвар то ҳол борҳо таъкид намуданд ки дар доираи санаду барномаҳои давлатӣ ба дуздиву талафоти нерӯи барқ мубориза мебаранд, вале ин мушкил ҳамоно боқӣ мондааст. тибқи иттилои расмӣ соли 2024 талафоти нерӯи барқ дар нерӯгоҳҳо ва марказҳои барқу гармидиҳии ширкати барқи тоҷик бештар аз 73 миллион киловатт-соатро ташкил намудааст. ҳамчунин пардохт нашудани барқ ба миллионҳо доллар мерасад. ахиран нархи нерӯи барқ боло бурда шуд то ба худкифоӣ ва рушди соҳаи энержия мусоидат шавад.